Именно Америка, Филадельфия ба бу якта успешни бизнеси Самарқанди омана хисравакем кати акмалакема бизнесашон агар донетон агар ҳама UPayNet ин чиза намедонистаги одама худаш нест хисравакак дутта сета савол гӯед кани чанд сол буза шумо ин кора бурсетон и чихен када ин чиз калаба омадака ин хин полезный чиз бурордан ин проекта мон анча сол буза кор хондомсе калаба омдагеш якум ҷиҳаташ ман 12 сол пеш Америка ба кӯшном дагем ба ҳамиханин сервиса кофтам чунки мон худаш адат кадаги Самарқанд мон якум дарордаги пайнета и пайнета айн шумо дарордаги мем Самарқанд ба пайнета мон делирскаша якум дарордаги будем вау пайнет эстон ҳолиам будагӣ самҷа ба ҳолиам ҳаст пайнета хотон дарордеда Самарқанд ба ҳамихин сервиса кофтам дадем кади алоқа кардана барош наёфтам ҳамҷа ба идея омад ки як худам ҳамина кунам чӣ кута чунки иммигрантон мӯл буд ҳамин тариқа сар кадаги будем ин кора ин сервисатона фақат американцо корфарм наметонад да Америка будаго не ин сервисамо 200 та зиёд давлат ба кор мекунад не. ҷо ки интернет бошад кор мекунад и 50 та давлат ба фусонда метавонад эң мӯл муфсондаги давлат ки муфсонад ака Ростшагамагар Израил. Изроил мӯл мекунад да ин кора Клиентам Израил. Одамои худам ҳамин рамдил ҳама ёрдам метиҳад. Хуб сервис аст да моидон гуфтаги чиз аст. Масалан шумо агар эпатон бихоҳед агар кимчанта ва мечкун. Манба ҳаст? Метавон ҳамсоедон масалан ям Е машалла ваше зур. Дата бистаги аз клиентамо. Типа ҳамҷа истода хонангошба газ светошона пули телефоношона тӯла камо шуда пул фусонда намошуда леки не ҳозир пул фусонда намедонам лекин наздики ба ваям худохат бошад хай ношад мон периодически ҳар замон пештон ба омда ҳар хел саволот маълум яка албатта чунки одамо ба ман яхин шумо барин бизнесменои Самарқанд интереса да чунки ҳама чиза Самарқандиё кайсен да эн калон чиза ина масштабный чиз ака ин нереальный одамо addicted уже шумо буда ман ин логои уже вес өзбекистони одамо мешиносад ака раҳмат шумо ба аз бори ҳамхи сервиса барои мон кушода додагетон раҳмати калон и мон ҳар замон омада аз шумо ҳамхи интервичо гифта мистем чӣ навигари ёфта маълуми